осорхонаи миллии тоҷикистон намоиши навбатиашро таҳти унвони манзаранигор пешкаши дӯстдорони санъат мегардонад. дар расми ифтитоҳи намоиш ки ба эҷодиёти яке аз поягузорони мактаби рассомӣ дар тоҷикистон, ходими хизматнишондадаи санъати тоҷикистон рассом Маҷид Хушмуҳаммедов бахшида мешавад, намояндагони иттифоқи рассомони тоҷикистон, муассисаҳои таълимие ки дар онҳо санъати рассомӣ омӯзонида мешавад ва дигар дӯстдорону алоқамандони фарҳангу ҳунар иштирок намуданд. зикр шуд ки Маҷид Хушмуҳаммедов солҳои тӯлонӣ дар вазифаи раиси иттифоқи рассомони тоҷикистон ифои вазифа намуда, дар рушди ин ҳунар ва омода намудани кадрҳои соҳа саҳми назаррас гузоштааст. мусаввараҳои офаридаи расом борҳо дар намоишҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ба намоиш бароварда шуданд. хосатан дар намоиши дуюми ҷумҳуриявӣ асарҳои рассомони тоҷикистон ки соли 1935 дар шаҳри Душанбе баргузор гардида буд, асарҳои ӯ бо номҳои ҳавлӣ, фурӯши нон ва деҳаи кӯҳисон ба маърази тамошо гузошта шуда буданд. ҳамчунин ин рассом соли 1941 дар шаҳри Москва дар намоиши умумии иттифоқии асарҳои рассомони беҳтарин иштирок намуда санъати тасвирии тоҷикистонро муаррифӣ намудааст. дар осорхонаи миллӣ зиёда аз 80 номгӯи асарҳои рассом ҳифз ва ҳимоя карда мешавад. дар асарҳои офаридаи худ манзаранигориро бештар тасвир намудааст. баъд аз солҳои 60 манзараҳои зебои тоҷикистонро дар асарҳои худ бо як маҳорат ва истеъдоди баланд тасвир намудааст. дар намоиши манзаранигорӣ аз фонди осорхонаи миллӣ беш аз 40 адад мусаввараҳои офаридаи расом Маҷид Хушмуҳаммедов манзури тамошобинон гардонида мешавад. асарҳо дар солҳои гуногун офарида шуда, дар онҳо мавзӯъҳои ҷамъоварӣ ҳосил, вохӯрии қаҳрамонон, кӯчаҳои боронӣ, корхонаи пахта, сохтмони нерӯгоҳи қайроқум, Самарқанд шоҳи зинда, дугонаҳо, роҳ ба сӯи деҳа, манзараи норак, тирамоҳ ва ғайраҳо инъикос шудаанд. ин намоиш барои нафароне ки ба фарҳангу ҳунар, хуса санъати тасвирӣ таваҷҷӯҳ доранд, ҷолибу хотирмон хоҳад буд. зеро тамошобинон аз он дар бораи саҳифаҳои таърихи тоҷикистон дар асри гузашта маълумот пайдо хоҳанд кард. намоиши манзаранигорӣ дар осорхонаи миллӣ то 15 май идома меёбад.